салом ҳамватанони азиз, бародарони гиромӣ. мо имрӯз як гурӯҳ шаҳрвандон дар давлати Олмон дар шаҳри Бон дар назди яке аз созмонҳои пурнуфузи Аврупо ҷамъ омадем. мақсад аз ин ҷамъомад дар ин аст ки мо аз ҳама ин созмонҳо талаб мекунем ки он терроре ки болои чанде аз маҳбусони сиёсӣ гузаронда шуд дар Тоҷикистон бетараф набошанд, як комиссияе баргузор кунанд ва ин қазияра ҷиддӣ бибинанд ва ҳеҷ гоҳ нагузоранд ки ин қазияи террористӣ мисол хомӯш бимонад. мо дохили инҷо шудем, бо яке аз намояндаҳои ино суҳбат кардем, гуфтугӯҳои хуб доштем ва қабул карданд моро ва аз моро гуфтанд ки мо дар кӯтоҳтарин муддат ин қазияе ки дар зиндони хуҷанд омадааст хоҳем дид ва ба шумо маълумоте мерасонем. ман муроҷиат мекунам ба ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон ки бибинед ки болои яке аз ҳамватанони мо як мисол яке аз ҳамватанони моро дар дохили зиндонҳои Тоҷикистон аз ҷумла Ваҳдат куштанд. шумо низ бетараф набошед, як пикете баргузор кунед, биравед назди созмонҳо, ҳар куҷое ки метавонед даст ба эътироз бизанед ва талаб кунед аз ҳамаи ҷаҳониён ки ин қазияро яъне ҷиддӣ бибинанд. аз ҳамаи шумо ҳамватанон даъват мекунем шумо ҳам биёед ба майдонҳо, дар ин қазияе ки болои як ҳамватан омадааст бетараф набошед, зеро имкон дорад ки қазия фардо болои шумо биёяд. чӣ гуноҳе ки шумо имрӯз агар имрӯз мо шумо хомӯш бишинем, имрӯз садо баланд накунем, фардо хонаи мо ин қазия меояду баъдан дигарон низ хомӯш мешинанд, садо баланд намекунанд. худо нигаҳбонатон бод ва иншоаллоҳ умед дорем ки шумо низ дар дигар давлатҳо мекунед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.